ширкати дорувории шифо бахшида ба моҳи шарифи рамазон тахфиф эълон кардааст. Эпимедиум неопаста барои зиёд кардани қувваи мард, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо ва инчунин доруҳо барои гардиши хунро хуб кардан ва дарди дилро нес кардан, доруҳо барои зиёд кардани риш ва мӯи сар. Ширкати бародарони тоҷик дар хизмати шумо мебошанд. ҳатман аз номи канали юристиҷа муроҷиат кунед. 20% тахфиф дорад. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали юристиҷа. рӯзҳои охир дар комментарияҳо як савола бисёр нависондесанд оиди беқурбшавии доллар. яъне бисёр савол додесиянд ки оё ҳақиқат ҳаст ки доллар аз байн меравад. ва дар ҳамин мавзӯъ суҳбат мекунам. айни ҳол аввалан ба ҳамаи шумо як чиза хотиррасон мекунам. касое ки бори аввал ба Москва сафар мекунанд ё касое ки айни ҳол дар Москва қарор дорену регистратсияи просрочни дорем ё касое ки мехоҳанд регистратсия кунанд, рақамҳои рӯи экран дар WhatsApp-аш муроҷиат кунед. ҳатман айноми ма регистратсияи шуморо туғрӣ мекунад. ва касое ки агар тӯли чандин моҳҳо берегистратсия гаштагӣ бошанд, агар ҳамун шахсиятҳоро метавонед ки барои туғрӣ кардани регистратсияи худтон муроҷиат кунед. акнун мегзарем ба қисми асосии барнома. оиди аз байн рафтани доллар. ин гап ягон ҳақиқат надорад ва дар ягон информатсиярам омадагӣ нест. танҳо айни ҳол беқурбшавии доллар дар назар аст ва боло рафтани қурби русӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон. чихеле ки ҳаматон медонед, моҳи охир қурби асъор рубл ба сомонӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон бениҳоят паст шидагӣ буд ки ба 80 сомон баробар шидагӣ буд. вале ба гузашти вақт айни ҳол боз барқарор шидааст. мутобиқи маълумоти Бонки Миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон барои имрӯз, яъне ки барои рӯзи 30 март рубл дар ҷумҳурии Тоҷикистон баробар ба 151 сомону 50 дирам мебошад. вале ногуфта намонад ки дар ҳар банк қурби русӣ ҳар гуна дар назар аст. мисол мегирем, агар дар банки Алиф 125 сомона дар бар мегирад ва дар банки Эсхата боша 140 сомона дар бар мегирад. аз ҳама қурби асъори паст дар банки Спитаменбанк мебошад ки 110 сомонира дар бар мегирад. тамошобинони азиз, ба ҳамин видеоро ҷамъбаст мекунем. дар канали мо ҳатман обуна бошед. то барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.